салом алайкум бародарои азиз. хоҳиш мекунам навора то охира тамошо кунед. ина чӣ хел мебинед, на пеш якай мамадулло омадем, бо да пеш якай мамадуллоем. ана ҳоз видеора то охира тамошо кунед. амиҷа мегем чанд қасм ёрдам кардам. хоб бародаро, кадоми хайр кардем. худованд хайри ҳамата қабул кунад. хай гарчанде ки пули хонаам ҷамъ нашида боша, иншоалло ки каму бешам боша, худора шукр ҷамъ шидагай. ҳозир да чӣ мегем наворда ки чанд қасм ҷамъ шид. ира худто медонед, ҳар касеро ки ман навор мекунам, агар як сумам ҷамъ шавад, ин вазифамае ки бояд ман мисол боша видео кунам ки бародаро бидонад чанд қасмае. баъд амо одами муҳтоҷамни эҳтиёҷмандамни бояд ки миннатдорӣ хича барои амо хайркуно бирасонад. ин вазифаи ман. хоб акай мамадулло, худат ами одамои кӯмак кардан чӣ дуошон додан ин нафарои хайр кардан? Кадо бехбош накнава бо мисол мо ам хаса шагар мебум ки мисол ам кадодан ам хай ёрдам кайя амада хай дига чӣ бугум ҳо дакба. хоб бародаро, ина акай мамадулло ани қарни ҷамъ шида ҳамат миннатдорай. ана оз ина япа худашам ина гап мезона. апа ку нафарои ки амиқа хайр кардан чишон гуфтан? салом алайкум. ман аз шумо хоҳиш ва илтимос мекунам, хай ташаккури зиёд ба ёрдами кардагиатона. хай боyd ба ҳамишан шукронам кем. хай яке кӯшиш мешава бояда зиёдтарак мешава. хай мо хай такя ба худованд дорем. хоб бародаро, ба шумо барори кор. ина чӣ хел дида ина апа худашам гап зад. ана оз ин амиҷа мегум тун бародаро, оли бошава агар ана смсое ки вақти ҳар як одами сум мепартояд, уҷа ачодучотиш ахирда мебурояд ки офиш чанд ҳазор гузаштага. як шава болои телефони ами апа сурат мегирам, да ҳамин навор мемонам ки штоби бибинед ки чанд сум ҷамъ шидага ба ҳамаи чиш ки мисол одаме аст ки бовар намекунад. ана хоб бародаро, ин амиҷада чанду 5300 5300 ин амиҷада ҳозир ҳастак бигем 5300. иншоалло ки ма бо картаи ами апара ами акара ами карташуна бо мемонам. ҳастаю нафарое ки бигем ки видеора нао тамошо кардестан. ма бовар дорам иншоалло раҳмон бетараф нестан. ана иншоалло кӯмаки худшона мерасонам. ин амиҷа 5300 бигем ҳозир ҳастаи ҷамъ шидагиай. бо кадомед ки далши одам кардаем, ма ира бигумтун бародаро ки амиқа одамое ки навор кардагиам ягонташа зуборша бигем зуборша нишон метам чанд қасм ҷамъ шуда, карташа маҳкам намекунем, пони зубора маҳкам намекунем. шутоби ямо пас мебинам кай ки бо мехоҳанд хайршона кардан мегӯянд. барои ки аки да як бой намешавад ки дига бигем эҳтиёҷ надошта боша. худтон медонед ки кадом вақти хайр кунӣ мешава мисол. барои ҳамин ман карташона маҳкам намекунам. карташон ҳуяина любое время видеора дидӣ метавонӣ хайртар бирасонӣ. ака мо ба мақсаде ки соҳиби ягон хона шава, на ака бигем қадар худтон медонед намешава участ кард, лекин ҳамишдани миннатдорем. ҳамишдам шукри алло. ана баъд ира ногуфта намона бародаро ки и сеюм бора мо видео кардем. якумги видеошон ба ёдтон боша, агар якум видеода фарзандошонам ҳамиҷа пешонда буданд. мо вақте навора кардем, ана бигем ки авторски права қапида ҳисоби ки музика монда будем, ай музикам авторски права и чиза одамои